бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар кишвари Хабаровски Федератсияи Русия ҳамоиши тантанавӣ доир шуд. дар чорабинӣ масъулони ҷамъияти тоҷикони Хабаровск ва дониҷони тоҷик иштирок намуданд. баромадкунандагон нақши тақдирсоз ва саҳми асосии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар эҳёи давлатдории тоҷикон ва рушду шукуфоии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд. сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат муҳтарам президенти мамлакатамон Эмомалӣ Раҳмон буд ки имрӯз тараққиёти кишвар, ободию тинҷӣ ва сатҳи зиндагии мардум хеле боло рафта. Тоҷикистон ҳамчун яке аз кишварҳои амнтарини дунё ба шумор меравад ва пойтахти он Душанбе маркази чорабиниҳои байналмилалӣ мубаддал гаштааст. дар идома аҳамияти тарихии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои пешрафти кишварамон ба сифати давлати ҳуқуқбунёду демократӣ ва дунявӣ зикр гардид. ҳамзамон доир ба дастовардҳои Тоҷикистон дар соҳаҳои гуногун ва таҳкимёбии нақши мамлакат дар арсаи байналмилалӣ маълумот дода шуд. иштирокчиёни чорабинӣ бо ифтихори куллӣ аз рушди Тоҷикистон дар солҳои истиқлоли давлатӣ ёдовар шуданд.